ҳамдурон азиз, мана омадем мо ин номаш арония будааст. Гулҳо арония. Мана ин ранг аст. ин ранг ҳаст, ин ранг ҳаст. Хулоси гап, ҳозир мо нархашро маълум кунем. Агар нархи ҳамин дуруст ояд, мо ҳамин гулҳоро ба Тоҷикистон меорем барои ороишӣ. Мана ин дар дарони сатил ҳам ранги бед кардаги аст, соя афган. Мана кадоми инам интерес пайдо карда бошад, пурсед маро, нархашро мепурсем. Окалапиос? Окалапиос мегуфтанд ина. Ина гӯяд барои чи дар кор? ин дарахтон ниҳоят калон мешаванд, 20-25 метр мешаванд, ороишӣ. Барои ман ҳамин дарони шаҳр мешавад. Соя афган. Окалапиос будааст. Акун намедонам окалапиосашо ман биёрам мегиранд, намегиранд, мен намедонам. Лекин мана аз ин гулҳо агар нарху наваш дуруст ояд, ман мебиёрам. Шумо метавонед аз ман дархост кунед.